дай кнопка, а? Ина нигоҳ кун. Ию ди кнопка. Ози, бачаҳо нигоҳ кунед, мо инами шогирдам нишон дидем ва шуморам хатон ёд гирем. Ина дисими, ози дисими ай кнопка омадаги ай нигоҳ кун. Яташ тен да пайвада. Тестер тамон. Анами дамон. Хоб, монди. Ята дига шуда имон. Ана ки тестер аҳамият, кнопкара киш гиронка. Ана, диди? Значит, кнопкаи тифайл созай. Бо бикан. Ана ки тена санҷина. Ят шадаи мемуни, ят шадаи. Ят шадаи. Ана. Значит, диди, тен ҷимид, тен кор мекунад. Значит, дай айби неишай. Тамом, анами алишкана дар кор. Майна. Калид. Не запчасти нав. Алишкаданги. Хоб, ина тифайл узи тамом. Запчасти нава зад. Шогирд, атёрка. ҳами ҳунара ҳар як одам метавона ёд гирад. Ягон чашбандӣ нест. Бародаро, фақат бо диққат тамошо кунед. Иншоалло ина мо ҳам таъмин устора ҳам шогирда тарбия дисем, иншоалло инаирам мешавад.